салом дӯстон, ҷои миллатҳои Аврупо дар авҷ аст. даври дуюм оғоз гардид. дар се бозии шаби гузашта Хорватия аввал бо Албания мусовӣ кард ва акнун онҳо дар бозии сеюм бояд Италияро шикаст диҳанд. Баъдан Германия бо як боварӣ рақиби навбатӣ ин дафъа Венгрияро мағлуб кард ва дар ду бозии ҳисоби умумӣ 7-1 ба қайд гирифт. ҳисоби шинос, аммо Олмон дар мусобиқа мақсаду мароми чемпионӣ дорад. Дар ҳамин гурӯҳ Швейтсария ва Шотландия ҳастанд, ки дар бозии байни худ ғолибро муайян накарданд. Шотландия бо сардории Робертсон аз Ливерпул аввал шуда дар бозӣ гол зад. Баъдан Швейтсария пурқувваттар бар ивази голи Ҷердан Шакирӣ ҳисобро баробар кард. Акнун дар ин гурӯҳ ҳар се тими мунтахаб бо шумули Венгрия барои рохат мубориза мебаранд. интизори бозиҳои дигари гурӯҳҳо мемонем ва пайгири ин мусобиқа мешавем. ҳоло ба хабарҳои дигар таваҷҷӯҳ мекунем. лайки қиматбоҳои худро гузоред то ин ки видео ба нафарони бештар паҳн гардад. танҳо як даста ду бор пайҳам дар қаҳрамонии Аврупо пирӯз шудааст. насли тиллоии футболи Испания дар солҳои 2008 ва 2012 ин корро карда буд. имшаб мо бояд як бархурди бениҳоят ҷолибро тамошо кунем, зеро рақиби Испания қаҳрамони феълии Аврупо тими миллии Италия хоҳад буд. дар роҳ ба унвони худ ки дар соли 2021 ба даст оварда буд, сквадра Адзура инчунин бо тими Испания вохӯрд ки дар нимфинал дар зарбаҳои пеналти онҳоро мағлуб карданд. оё Испания пас аз 3 сол метавонад қасдии худро бигирад? тамошои рақобатро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми 8000 сомонӣ дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Астон Вилла бозингари нав ёфт. ба гуфти Фабрицио Романо ин нафар ҳам Ян Матсени голландӣ аз Боруссия Дортмунд аст. ӯ новобаста аз он ки дар финали Лигаи Чемпионҳо ҳамаи корро ҷазир кард, аз ин пас дар худи Англия баромади хешро идома медиҳад ва мумкин шумораи бозиҳояш ҳам дар Уэмбли зиёд шаванд. арзиши гузариши ин бозингар ба сафи виланиё бошад. ба гуфти Романо 37.5 миллион евроро ташкил медиҳад. 23 бозии ӯ бо 3 голу 2 ассист дар мавсими қаблӣ бо занбурҳо ва баромадан ба финали Лигаи Чемпионҳо дастаи муваффақ аз Бирмингемро бовар кунед ки аз барояш пули қариб 40 миллион евроро дариқ надоранд. дастаи Боруссия бошад мавсими қаблӣ воқеан ҳам зур бозӣ кард ва натиҷаҳои соз ҳам дошт. Матсенро бошад барзами ин куман ба Евро 2024 даъват ҳам накард. голландиё бе ӯ ҳам аз уҳдаи кор мебароянд. ин дифогари самти чап ки 22 сол дорад, аз рӯи тахмини коршиносони сомонаи трансфер маркет дар бозор 40 миллион евро нарх дорад. сину соли ҷавонаш албатта пеш аз ҳама баҳри арзишманд буданаш сабаб шудааст ва агар он хатогии дағалро дар финали Уэмбли як тараф гузорем, ӯ бозингари бад нест. ба сафи Боруссия бошад, зимистони имсол тариқи иҷора омада, аслан ин бозингар дастпарвари бошгоҳи лондонии Челси мебошад. хулос ки агар ин трансфер дар нимароҳ бекор нашавад, Матсен ба пуррагӣ ба футболи ватанӣ бармегардад. тими дигари англисӣ бо номи Лестер Сити бошад. баъди он ки дигарбора ба Премер-лигаи Англия омад ва мураббиаш гурехт, метавонад бо собиқ сармураббии Челси ҳамкориҳоро сар кунад. дар омади гап, мураббии рӯбаҳон Энсо Мареска ҳам ба Челси рафта буд. нафаре ки бояд сар аз мавсими нав ба тамрин ҷураҳои вардӣ меояд, Грэм Потер аст. ин марда киришакиро баъди оне ки аз Челси моҳи апрели соли гузашта аз кор ҷавоб доданд, дигар барои ягон дастае дар кор нашуд. ягон пешниҳод ҳам агар ба ҷонибаш рафта бошад, вале мо дигар кори ӯро надидем. аслан аз соли 2019 то соли 2022 бошад мураббии Брайтон буд ва турнаҳо таҳти роҳбарияш он қадар хуб парвоз карданд ки чанд паррандаи мавсимии хубро ҳам аз даст дода буданд. худи Потер ҳам албатта аз Брайтон ба Челси рафт, вале он ҷо дароз наистод. дақиқтараш аз уҳдаи идора кардани ситораҳои слишком дурахшон дар тими бузург набаромад ва ҳарчанд роҳбараш Тод Боули зиёд тоқат кард, вале ахиран ӯро аз кор ҷавоб дод. вале акнун ӯ имкон дорад ки бо омаданаш ба Лестер Сити дигарбора ба кори мураббигӣ баргардад. барои дастаҳое чун Лестер албатта буданаш хуб аст ва ӯ метавонад рӯбаҳонро дар сабқатҳои ҷангалӣ барқарор ва ҳушёр нигоҳ дорад. аслан ин мутахассис 49 сола дар масири фаъолияти мураббигиаш дар дастаҳои Эстерсунди шведӣ ва Суон Сити ҳам кор кардааст. акнун бо баромадани гапу чап оиди рафтанаш ба Лестер, ӯ метавонад ба истироҳатҳо нуқта гузошта як маротибаи дигар шомили сабқати пурфишори Премер-лигаи Англия бо дастаи нав кор шавад.
дар Испания бошад баъди оне ки хави рафту флик омад гуфтанд ки барояшон бозингари нав дар кор нест, вале чӣ тавре мебинем ҳар маврид овозҳо атрофи ҳадафҳои нави трансферии дастаи Лапорта баромадан мегиранд. Ин маврид Диарио Спорт менависад ки Барселона баъри харидории Луис Диас аз Ливерпул ва Бруно Гимарайш аз Ньюкасл чашм калон кушодааст, вале чӣ тавре медонем ин бозингарон арзон нестанду ҳамчунин барои тимҳояшон ҳам сахт дар коранд. Масалан Диаси колумбиявӣ ки 75 миллион евро арзиш дорад, яке аз нафарони кайдии Ливерпул аст. Агар худи Диас майли рафтан накарда бошад, ба фикрам Слот ҳам то ҳадде девона нест ки ӯро ба фурӯш гузорад. Аз ҷониби дигар Барса аз куҷо ин қадар пул дорад ки барои Диас ба Англия равон кунад? Луис Диази 37-сола мавсими қаблӣ дар Премьер-лигаи Англия 37 маротиба ба майдон омад, 8 гол заду 7 ассист анҷом дод ва бар замин ин касе нагуфт ки ӯ дигар калидӣ буда наметавонад. Бозингари бразилии зоғон Бруно Гимарайш бошад тамоман бозоргузар буда, айни ҳол дар бозор 85 миллион евро нарх дорад. Аз барои ӯ тимҳои ба мисоли Сити ва ПСЖ даводав доранд. Агар ин ду дастаи пулдор Бруноро ба даста даъват кунанд, Барса албатта бо қарзҳояш дар канор мемонад. Аз ин рӯ гуфтан мумкин аст ки ин нафарони мехостагии Барса мумкин ба тимҳои дигар мераванд. Хай ки медонад, мумкин Лапорта ягон фишанги дигарро ба кор медорорад ва пули зиёдатӣ аз барои трансферҳо пайдо карда метавонад. Ба ҳамин тамом, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.